салом ба дӯстони меҳрубони радиои озодӣ. сархати рӯйдодҳоро тақдиматон мекунам ки хабарҳои муҳими тоҷикистону ҷаҳонро фаро мегирад. имрӯз 24 июн аз оғози таъмири роҳи душворгузари қалъаи Хум дарвоз мегӯем. додугирифти Тоҷикистон дар давраи Толибон бо Афғонистон зиёд шудааст. дар исфара чандин кӯчаро ба номи қурбониёни задухӯрдҳои марзӣ бо Қирғизистон гузоштанд. кам шудани муҳоҷирон дар сохтмонҳои Русия ва боздошти як шаҳрванди Чин ки мехост ҷавондухтарони тоҷикро барои тамфурӯшӣ ба Дубай фиристад. Тоҷикистон ва Туркия тасмим доранд шумораи парвозҳоро дар самти Душанбе, Истанбул ва баръакс афзоиш диҳанд. ин мавзӯъ дар доираи тавсеяи минбаъдаи ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ рӯзи 22 июн дар мулоқоти муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Шараф Шерализода ва сафири Туркия дар Душанбе Эмре Зеки Карягол матрах шудааст. феълан ҳар ҳафта аз Душанбе ба Туркия 6 парвози рафту баргашт анҷом мешавад. 3 парвозро ширкати Сомон Эйр ва 3 парвози боқимондаро ширкати Turkish Airlines амалӣ мекунанд. иттиҳоди Аврупо расман Украина ва Молдоваро номзад ба узвияти ин созмон қабул кард. рӯзи 23 июн раиси Шӯрои Аврупо Шарл Мишел дар нишасти сарони кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо ин тасмимро эълон кард ва афзуд, ки ин як лаҳзаи таърихӣ аст. Президенти Украина Володимир Зеленский мақоми номзад ба узвияти Иттиҳоди Аврупоро иқдоми таърихӣ номид. Гурҷистон ҳам ибтидои соли равон барои узвият дар Иттиҳоди Аврупо ариза навишта буд. раиси Шӯрои Аврупо мегӯяд, ин кишвар ҳам дурнамои узвият дар Иттиҳоди Аврупоро дорад. ба гуфтаи Мишел, Гурҷистон бояд баъзе меъёрҳоро иҷро кунад. вуруд ба узвияти Иттиҳоди Аврупо раванди печида аст, вале ҷанг дар Украина боис шуд, ки аризаи ин кишвар дар давоми чанд рӯз арзёбӣ ва ҳал шавад. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рӯзи 23 июн сохтмони роҳи мошингарди қалъаи Хум то дарвозаи Рӯшон расман оғоз гардид. ин масир роҳи мушкилгузар буда 110 километрро дар бар мегирад. интизор меравад, ки ҳукумати Чин барои бозсозии роҳи мазкур $230 миллион грант ҷудо кунад. роҳи мошингарди Душанбе Хороққулма барои Тоҷикистон шоҳроҳи муҳими стратегии байналмилалӣ ба шумор меравад, вале бо вуҷуди ин қисматҳои зиёди он ноҳамвору хатарнок аст. солона дар ин роҳ даҳҳо ронандаву мусофир ҷон медиҳанд. як сабаби фалокатҳои маргбор харобии роҳ мебошад. дар даврони истиқлол тамоми шоҳроҳҳо аз Душанбе ба минтақаҳо бо шеваҳои гуногун бозсозӣ ва навсозӣ шуданд, ба истиснои роҳи асосии вилояти Бадахшон аз қалъаи Хум то Хорух ва идомаи он то сарҳади Чин. аз нуқтаи назари иқтисодӣ ин роҳ аҳамияти зиёд дорад, зеро молҳои асосӣ аз Чин ба Тоҷикистон аз ҳамин роҳ ворид мешаванд. ҳаҷми гардиши мол миёни Тоҷикистон ва Афғонистон соли ҷорӣ нисбати ҳамин давраи як соли пеш ҳудуди 30% бештар шудааст. тибқи рақамҳои пешниҳодии Оҷонсии омор дар 5 моҳи имсол доду гирифт байни ду кишвар беш аз $36 миллион ташкил додааст. гуфта мешавад ҳудуди 97% ҳаҷми умумии муомилоти дуҷониба содироти маҳсулоти Тоҷикистон ба Афғонистон будааст, ки асосан аз нирӯи барқ иборат аст. семент ва баъзе навъҳои озуқавориву маҳсулоти хоҷагии қишлоқ низ ба ҳамсояҳо фиристода мешавад. Афғонистон дар миёни кишварҳои воридкунандаи маҳсулоти Тоҷикистон дар мақоми 8-ум қарор дорад. ёдовар мешавем, ки Толибон моҳи августи соли 2021 Кобулро ишғол намуда дар кӯтоҳтарин фурсат тамоми вилоятҳои кишварро бидуни истисно ба тасарруфи худ дароварданд. дар ҳоли ҳозир қудрати Толибон аз ҷониби ягон кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид эътироф нашудааст. теъдоди муҳоҷирон дар сохтмонҳои Русия назар ба соли 2020 4 маротиба камтар шуда то 500 000 нафар расидааст. дар ҳоле ки тибқи арзёбии таҳлилгарон пештар дар сохтмонҳо то 2 миллион шаҳрвандони хориҷӣ кор мекарданд. дар ин бора мудири анҷумани миллии сохтмончиёни Русия Антон Глушков хабар додааст. ӯ аз ҷумла гуфт, норасоии бинокорон асосан дар минтақаҳои Русия мушоҳида мешавад, зеро дар шаҳрҳои бузург ба мисли Москву Санкт-Петербург бинобар баландтар будани маош чунин мушкил ҷой надорад. ба қавли Глушков, муҳоҷирон умдатан ба таъмиру омода кардани дохили бино машғул буданд ва мутахассисони рус натавонистанд онҳоро иваз кунанд. дар натиҷа пешниҳоди манзили омодаи иқомат камтар шудааст. қаблан анҷумани миллии сохтмончиён эълон карда буд, ки 80% коргарон дар сохтмонҳои Русия аз ҳисоби шаҳрвандони Ӯзбекистону Тоҷикистон ва Беларус мебошанд.
дар Исфара бо дархости сокинон ва бо тасмими вакилони маҳаллӣ 9 кӯчаро дар маркази шаҳр ва ҷамоатҳои чоркӯ ба номи қурбониёни даргириҳои марзӣ бо Қирғизистон гузоштанд. Дар қарори вакилон омадааст, ки онҳо манфиати ҷамъияту ватанро аз манфиати шахсӣ боло гузошта барои ҳифзи марзу буми кишвар, манзилу маҳал ва деҳаи худ ҷонашонро нисор карданд. Аз ҷумла яке аз кӯчаҳо ба номи Абдуллатиф Шарипов, собиқ ронандаи мошини ёрии таъҷилӣ гузошта шуд. ӯ дар шифохонаи марказии шаҳр кор мекард ва ҳангоми иҷрои вазифаи хидматӣ 4 моҳи пеш ба ҳалокат расид. Дар чанд соли охир бар асари муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон даҳон нафар куштаву захмӣ шуданд. Душанбе ва Бишкек то ҳол натавонистанд марзи худро пурра муайян ва аломатгузорӣ кунанд. ду тараф ҳамеша якдигарро ба шурӯъи даргирӣ муттаҳам мекунанд. мақомоти интизомии Тоҷикистон аз боздошти зани 47-солаи шаҳрванди Чин бо гумони савдои одамон хабар медиҳанд. Ба қавли вазорати корҳои дохилӣ, гумонбар дар аввали моҳи ҷорӣ бо роҳи фиреб ба бовари ҷавондухтарони тоҷик даромада, бо баҳонаи дар Дубай бо кор таъмин кардани онҳо аз ҳисоби худаш билет ва визаро омода кардааст. рӯзи 15 июн, замоне ки ин зан мехост қурбониёнро ба Дубай интиқол бидиҳад, кормандони милиса аз ин сафар ҷилавгирӣ карда шаҳрванди Чинро дар фурудгоҳи Душанбе дастгир намуданд. тафтишот маълум кардааст, ки гумонбар ҳадаф дошт ҷабрдидагонро ба ҳайси танфурӯш ба шаҳри Дубай ба назди як шарикаш фиристода, аз ин ҳисоб фоида бигирад. нисбати боздоштшуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. зимнан бино ба омори расмии соли 2020 дар Тоҷикистон 10 парвандаи қочуқи одамонро баррасӣ карданд. дӯстони азиз, ҳоло нигоҳе меандозем ба бозори арзи хориҷӣ дар Тоҷикистон. имрӯз 24 июн бонки миллӣ қурби 1000 рублро 177 сомониву 30 дирам нишон медиҳад. қурби доллар ҳамоно поин аст. 1 доллар 10 сомониву 56 дирам ва 1 евро бошад 11 сомониву 9 дирам таъин шудааст. бинандагони меҳрубон, ин чанд хабаре буд, ки то ин лаҳза ба дасти мо расид. барои тақдими матолиби аз ин бештар ман 3 соат баъд ба студия бармегардем, зеро ахбори озодӣ дорем. то он дам комёб ва тандуруст бошед.